воқеан дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат беш аз пеш зиёд гардида бо истифода аз технологияи наву замонавии кори табибон зина ба зина пеш рафта истодааст. Ин аст ки имрӯз табибон бо ранҷу заҳматҳои бекаронаш баҳри ҷилавгирӣ намудани бемориҳо ва хусусан пандемияи нави COVID-19 устуворона мубориза бурда дар наҷот бахшидани ҳазорҳо нафар мубталоиёни беморӣ камари иммат бастанд. Ама сола 18 август дар Тоҷикистон ҳамчун рӯзи пизишкон ва кормандони соҳаи тиб таҷлил мегардад. Тӯли 30 соли истиқлолият миёни дигар соҳаҳо соҳаи ҳифзулсиҳат дар қаламрави вилоят ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. танҳо дар соли 2021 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи ҳифзулсиҳати вилоят маблағи беш аз 91 миллион сомонӣ ихтисос дода шуд, ки аз дастгирии роҳбарияти олии кишвар шаҳодат медиҳад. ҳамасола рӯзи 18 август ҳамчун зодирӯзи мутафаккири бузург, ҳакими шинохта, донишманди тавоно, падари илми тиби ҷаҳон Буғалӣ ибни Сино ҳамчун рӯзи кормандони соҳаи тандурустӣ ҷашн гирифта мешавад. касби табиб яке аз касбҳои пуршараф, болотарин, пурмаҳсул ва пурифтихор мебошад ва соҳибони ин касб дасту дилу пок ва нияти неку беғаразро талаб менамояд. табибон ҳамавақт дар хизмати халқ омода буда баҳри баланд бардоштани сифати хизматрасонии тиббӣ, беҳдошти ҳифзи саломатии мардум саю талош меварзанд. хизматҳои шоёни одамони хелҳати сафедбартанро дар давраи хуруҷи бемории сироятии COVID-19 фаромӯш кардан аз имкон берун аст. эшон тӯли ҳафтаҳо бар бистари маризон шабзиндадорӣ намуда баҳри паст намудани шиддати ин касалӣ заминагузорӣ намуданд. бо дар назардошти саҳми табибон дар таъмини сиҳатии омма иди касбии кормандони ҳифзулсиҳат имрӯз ҳамчун иди якояки мо қабул карда мешавад. вобаста ба рӯзи кормандони тиб ва зодирӯзи табиби бузурги миқёси ҷавонӣ фарзанди фарзонаи миллати тоҷик Абуалӣ ибни Сино аз номи раёсат тандурустии вилоят ва шахсан аз номи худам тамоми кормандони соҳаро ба ин рӯз табрик ва таҳният гуфта ба шумоён тани сиҳат, хонаободӣ ва дар фаъолияти ҳаррӯзаатон бурбориҳо хоҳонам ва инчунин барои фаъолияти шумо дар 2 соли охир вобаста ба пешгирии паҳншавӣ ва табобати бемории ковид ки ҳақиқатан қаҳрамонона хизмат карда мешавед, миннатдории худро баён менамоям. дар муассисаҳои тиббии вилоят 506 нафар табиб ва 2138 нафар кормандони миёнаи тиббӣ фаъолият намуда дар пешбурди корҳои табобативу тиббӣ ҳиссагузорӣ менамоянд. касби табибӣ яке аз касбҳои пуршарафтарин, волотарин ва пурифтихортарин шуморда мешавад ва Гиппократ санъати ҳақиқатан ам наҷибтарин будани онро таъкид намудааст. имрӯзҳо барои пешбурди кори табибӣ муассисаҳои тиббӣ ва коллеҷҳои тиббӣ дар миқёси кишвар фаъолият дошта, хушбахтона ягон муассисаи тиббии қаламрави кишвар аз норасоии мутахассиси тиббӣ танқисӣ надорад ва итминону боварии комил дорем ки мутахассисони ин соҳа низ дар солимию бардамӣ ва пешрафту нерӯмандии насли имрӯзу фардои ҷомеа саҳми муносиби худро мегузоранд.